салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи чӣ хел шумо муддати як ҳафтада 1000 подписчик ҷамъ кунед. яъне ки подписчикое ки ман мегӯм ё ягон намуд бот нестанд, яъне реални подписчика. ва ҳозир ман барои шуморо падроб намефаҳмонам ки айки ҷо ва чӣ хел ва ройгон дастрас кунен 1000 подписчика тичени як ҳафтада шояд тезтар шавад. мерем тамошо мекунем далши. ва агар шумо ёд дошта бошед, ман гуфта будам ки биё ҳамин барномаро ташкил кунем, яъне ки зери комментарияда нависем ки подписатсия кардама, ман подписатсия кунам дата. мутаассифона ягонтаи шумо дастгирӣ накардем ва нахостен ҳамин чиза. хай хост я 10-15 нафар, ай 500 нафар ҳамин қадар хост. باید 10-20 نفرم کاری شما هم بود نمیشه تیز подписчикам جمع نمینه. با озир мегзарем внимательно гӯш кунем, бо диққат хоҳиш мекунам нагзаронем видеоро. YouTube да мезанем, ҷои YouTube да поиск. подписаться взаимно. вақте ки подписаться взаимно навистен, автоматически меброя канало. яъне ки дар инҷа кадом канале ки прямой эфир да баъзиёш бозӣ мекунанд, баъзиёш масалан прямой эфир гап задестанд, ё ки баъзиёш ягон кор кардестанд. короче сами главный прямой эфирашон гирунай ва подписчикашон зрителашон чанд қай ҳастанд. да ҳар хел зависид ай подписчики ҳам канал мекунад чӣ қадар зрител дорад. ва сини боло бурдан мегирем, чӣ хеле ки дидестен масалан сини боло бурдан мегирем ва масалан иними қадар подписчик мегем яташ подписчик дорад ва зер мекунем болои ана ҳамин каналда. ва вақте ки зер кардӣ автоматически сар мешавад масалан эфири ӯ ина бозӣ доранд ё ки дигар. ва мерем комментарияи видео. дар комментарияи видео чӣ хеле ки дидестен бисёри одамо ҳастанд ки навистестанд ҳар чиз масалан. ва дар комментария менависем масалан go with, яъне ки гатовам тайёрам қабул кунам, короче гатова взаимно. ва одаме ки масалан шумо нав дуромадаген ва ягон кас дар ҳоли шумо подписатсия кардаги нестем ва дар ҳамин ҷа шумо да менависад ки go, яъне ки манам тайёрам ва ту медрои на канали вай подписатсия мекунӣ, меброи ҳамун комментария назар мекунӣ ҳамун комментария ва дар комментария ҳамун менависӣ я всё, яъне ки ман тамом кардам. ва ӯ медроя масалан дар ту подписатсия менад. Ту як бор обновид мекунӣ, масалан мекашӣ мефурӣ боло YouTube та медонен обновита ва уже як нафари ту зиёд мешавад. ва мебинед масалан дар эфири ҳамун одам чӣ қадар одам масалан вақте ки ҳастаед дар эфир чӣ қадар одам ҳаст дар комментария менависад, бо медроед дар дуюм сеюм чорум панҷум. шумо агар ки бовардонам ки баъзиётон ҳастен ба даже ва соатҳо 2-3 соат даже як хел одам то бегайра дафтари YouTube шидагие. ва агар ҳамин хел чӣ қадаре ки шумо зиёд шиштен масалан ҳамин медроед масалан дар якум канал кардени қатъи комментариҳое ки ҳамо ҳастанд қатъи ба ё подписатсия кунед бо меброед дар дигар канал медроед, дар дигар канал медроед масалан бо подписатсия мекунед дар дигар масалан подписчикои дигар канал ва ба ёрам медроем. шумо метавонед ки дар ҳамин вақти дуромадан подписатсия кардан нависен ҳамҷа ки ман масалан медром комментария менависам ва трам будро масалан лайк мон ё ки комментария бинавис ва ям медроям хел лайк бина дар подписатсия мекунам. рисо ҳамин хеле ҳастанд ки масалан ина тоҷик мо агар будро подписатсия кунад сира дар 10 минут баъд буброя подписатсия кунад ё масалан ё ам барои ҳамон 1000 подписчикон ҷамъ кардан подписатсия намекунад. агар якта даташ накунад бисёрш намекунад подписатсия, ба хотир ки ба ёрам дуромадан ки дастгирӣ кунад я дигара бояд шумо будроен ҳам хел дастгирӣ кунем. вақте ки шумо дуромади подписатсия кардед дав агар ки мо гашта подписатсия кардаед кори масалан минуси хитом мешавад, ба хотире ки раз ки мехоҳед каналотонро пеш барен активни шава тичени як бигем 1000 подписчик да сабр мекунем масалан и ягон мушкилӣ надора, яъне ки шумо медонед ки тезтар соҳиби подписчик шед муддати як ҳафтада шояд камтар дар 3 рӯз. ма чӣ гуфтанем чӣ қадаре ки шумо медонед масалан дар як рӯз будоем бегаи аслан вақти меод, яъне ки бисёри одамо ки мешинанд соати 8 бега и нормални времяи барои дуромадан эфирда гап задан, яъне ки подписатсия взаимно ҷамъ кардан подписчик. ай ҳама хуб соат 8 бега ҳама рисоҳаи кор меоянд масалан медроен эфирода ништияк медроен подписчик ҷамъ мекунед. ва агар шумо ҳамира ташкил мекарден метонистам ки дар канали хидмон, яъне ки мактаби блогерӣ ҳамин соҳара
пеш барем ва бидроин ҳами хеле фирода масалан якдигартон да подписатся кунед ва ҳами хел бидроин сабабе ки шумо ҳами қадар ман 3-4 видео кардам нашоти ҳами шумо дастгирӣ накардем барои ҳами ва ман хостам ки яъне ки ҳами раҳа кунам барое ки бисёриҳо маро мепурсанд ки ака чӣ хел мо подписчик ҷамъ кунем муддати тезда бародаро. ва агар бо ягон чиша нафаҳмиден ягон ҷош нофаҳмо боша ягон чиша масалан чӣ боша масалан инстаграм мо ҳастай нависед дар инстаграмон мо ҳатман ҷавоб метем мо дар нест ягон сообщение ки мо ҷавоб додагӣ набошем то ҳозира кадоме ки нависаст мо тамоми сайтода ҷавоб додагем ё ки телеграм канали мо канали группаи блогеро ҳастай ки ҳамашон ҷа блогерен ягон камбуди ягон саволе ҳастай ки медонед масалан ба ягон бигем соат ягон кор дорам сиёнка ягон ҷо мерам наметавонам ҷавоб дода ҳастан унҷо 3-4 администратори мо ки масалан кор мекунанд ва ҷавоб метавонанд ва унҷо бисёр блогерҳо ҳам метавонанд ки шумо унҷа бидоред каналотонро реклама кунед ва соҳиби подписчик шуед дар унҷара. агар ягон чиша нафаҳмидед нависед дар комментария ё ки дар сайти инстаграми мо нависем бародаро. ва телеграм канали мо да ҳастай дар телеграм канали мо музикои без авторский прав эффект дигар ҳама чизое ки барои шуморо дар коранд яъне ки ба дили пар метавонед ки бидоред скачат кунед ман силкаи ӯро описаниеда мемонам силкаи ӯро масалан канала медоред сурата толка через телеграм меша медоред скачат мекунед истифода мебарем барои каналото бародаро. ва агар бинам ки шумо дастгирӣ мекунед яъне видеоро масалан лайк монед ва фикрото дар комментария навис ма ҳатман ҳафтаи дигар дар бораи 4000 соат чӣ хел муддати тезда яъне ки ҷамъ карданд метавонед ки шумо бигем муддати тезда карочи ҷамъ кардани 4000 соат чене ки чӣ хеле ки мехоҳед фаҳмонам бо ҳамин хел бо муддати тезда ҷамъ мекунед. хайр бародаро видеои имрӯзаи мо дар бораи ана ҳамин хел мавзӯъ буд. Агар ягон фикри ақида ягон саволи алоҳида доред маромат нависед мо ҷавоб медиҳем. хайр.